салом бинандагони хабар-тиҷиб. Дар бозори панҷшанбеи Хуҷанд ду-се нуқтаи фурӯши картошка ё нони дуюм мегӯем фаъол карда шудааст, ки ин нави маводи ғизоро бо нархи 6 сомонӣ арзонтар пешкаши харидор мекунанд. ҳоло дар дигар бозорҳои мантиқаи Тоҷикистон арзиши картошка 8 то 10 сомонӣ гуфта мешавад, вале дар нуқтаҳое ки дар бозори панҷшанбе ташкил шудааст 5-6 сомонӣ ба фурӯш гузошта мешавад. маъмури Юсуфзод, сардори марказии матбуоти ҳукумати Хуҷанд, дар шарҳи ташкилии нуқтаҳои фурӯши нони дуюм сар суҳбат бо мо гуфт, ки ин тасмим ба дастури шаҳрдории Хуҷанд ва ҳукумати вилояти Суғд аз ҷониби худи фурӯшандагони саховатманди бозор ва бозори панҷшанбе, ки умдатан картошкаварони ноҳияи Деваштич гуфта мешаванд, роҳандозӣ шудааст. бино ба таъкиди ӯ, ки иқдом дар арафаи моҳи шарифи Рамазон роҳандозӣ гардида минбаъд ҳама рӯза дар ин се нуқта ба ҳисоби то 2 тоннаи картошка ба фурӯш гузошта мешавад. сардори маркази матбуоти ҳукумати Хуҷанд зимни суҳбат гуфт: Тоҷикистон афзуд ҳеҷ имкон надорад, ки бори ин нуқтаҳои савдо мавҷуда буда аз ҷониби гурӯҳҳои манфиатхоҳ яклухт харидорӣ ва дигар бозорҳо бо нархи баланд ба фурӯш гузошта шавад. ин хел нест, ки касе ояду барои бардоштани нафъи иқтисодӣ 6 тонн борро якбора харидорӣ карда бо арзиши баландтар аз 6 сомон ба фурӯш гузорад. барои ҳар як харидор 3 то 4 кило картошка фурӯхта мешавад. ин бозор, намуд Юсуфзод. мушоҳидаҳо ки аз онанд, ки чанд рӯзи охир ба дунболи баланд шудани арзиши орд қимати картошка ҳам то бозорҳо то ба 10 сомонӣ гарон шуд. масъулини бозорҳо дар манотиқи Тоҷикистон мегӯянд, болоравии нархи нони дуюм сунъӣ набуда, балки ҷанбаи табиӣ дорад. ҳоло мавсими нави киштии картошка оғоз шудааст ва захирае ки маҳсулоте, ки то ин дам деҳқонон дар ноҳияҳо Деваштич ва кӯҳистони Мастчоҳ доштанд,